дар баробари камтарин мушкилоти зиндагӣ даст ба худкушиву нобудӣ хеш задан нишони нангу номусдорӣ набуда, баръакс аз сустиродагиву нотавонбинӣ ва ҷоҳиливу надоштани маърифати ҳуқуқиву динии ин гуна ашхос дарак медиҳад. аммо талх намудани зиндагӣ ва таҳқиру зери фишор қарор додани нафари дигар ва ба худкушӣ расонидани ӯ ҷиноят буда, шахси ба ин амал даст дошта ҳатман дар назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт. аз ҷумла чанд моҳ қабл дар ҳудуди ноҳияи ҷайҳун чунин як ҷиноят ба қайд гирифта шуд. аз манзили иstiqomatии Шаҳрванд Забиров Имом Алиевич, иstiqomatкунандаи деҳаи Зарнисори ноҳияи мазкур ҷасади келини хонадон Фаромарзо ва Гулбаҳор бо аломатҳои худкушӣ дарёфт карда шуд. оид ба ин ҳодиса аз ҷониби прокуратураи ноҳия парвандаи ҷиноятӣ боз гардид. дар натиҷа аз ҷониби кормандони милитсия дар якҷоягӣ бо кормандони прокуратураи ноҳия муайян карда шуд, ки хусури марҳум Шаҳрванд Забиров Имом Алиевич ӯро зери фишору таҳқир қарор дода, дар хонадони онҳо пайваста ҷангу низоъ ба вуқӯъ меомадааст ва Фаромарзо ва Гулбаҳор мавриди лату кӯби хусури худ қарор мегирифтааст. баъд аз ҷангу ҷидолҳои тӯлонӣ ва фишорҳои доимии калони хонадон, марҳум роҳи наҷоти худро дар худкушӣ дида, бо қасди худкушӣ шабона худро бо рӯймоли сараш овезон карда ба ҳалокат расонидааст. акнун Шаҳрванд Забиров Имомро зарур аст, ки дар назди қонун барои ҷинояти содир кардааш ҷавоб гӯяд. қайд кардан зарур аст, ки содиршавии ин гуна ҳодисаҳои нангин бояд ибрате бошад барои дигарон ва аҳли ҷамоатчигӣ, калонсолони деҳа ва ҳокимиятҳои маҳаллиро зарур аст, ки дар ин самт талоши бештаре намоянд, ки то дар пешгирии парокандашавии оилаҳои ҷавон, бепарастор мондани кӯдакони бегуноҳ ва маргу ҷароҳат гирифтани занону ятимон ва нафарони дигаре, ки зери ҷабру азоб қарор гирифтаанд, саҳмгузор бошанд.